дар баёни офариниши нури ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам. ба таҳқиқ дар ҳадис омадааст ки худои таоло дарахтеро офарид ки 4 шох дошт ва он дарахтро яқин ном диҳад. пас аз он нури ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро дар пардае аз марвориди сафед офарид ки он марвориди сафед шабоҳат ба тоус дошт ва он тоусро ба шохи дарахти яқин биёвехт. он тоус таи 70,000 сол тасбеҳ яъне ситоиши Аллоҳ таоло бигуфт. сипас Аллоҳ таоло оинаи ҳаёро офарида пеши рӯи тоус бигузошт. вақте тоус ба оина назар кард, симои худро ба хубтарин сурат ва оростатарин шакл диду аз худои таоло ҳаё кард ва 5 маротиба сари таслим ба саҷда гузошт ки он саҷдаҳо ба мо бандагон дар ҷамъии вақт фарз шуд. ин буд ки худои таоло бар пайғамбари худ саллаллоҳу алайҳи васалам ва уммати вай барои гузаронидани 5 вақт намоз амр намуд. чун Аллоҳ таоло ба сӯи нури ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам назар бинмуд, нур аз шарму ҳаё арақ кард. пас парвардигори оламиён аз арақи сари ӯ фариштагонро халқ кард. аз арақи рӯи вай бошад аршу курсӣ, лавҳу қалам, офтобу маҳтоб, пардаву ситораҳо ва ҳама он чиро ки дар осмонҳо қарор дорад офарид. аз арақи синаи ӯ пайғамбарону расулон, олимону шаҳидон ва солиҳонро, аз арақи абрувони вай ҷамоате аз муъминону муъминот ва муслимину муслимотро, аз арақи ду гӯши ӯ арвоҳи яҳуду насоро ва оташпарастону он касонеро ки ба онҳо пайравӣ мувофиқанд халқ намуд. аз арақи ду пои вай заминро аз машриқ то мағриб ва ҳама он чи дар замин аст офарид. аллоҳ таоло ба нури ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам амр кард ки ба пеши рӯи худ назар кунад. чун нури он ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васалам назар бинмуд, аз пеши рӯи худ, аз паси худ, аз дасти рост ва аз дасти чапи худ нурҳоро дид ва он нурҳо нурҳои ҳазрати абубакри сиддиқ, ҳазрати умари форуқ, ҳазрати усмони зинурайн ва ҳазрати алии муртазо, худо аз эшон розӣ бод, буд. сипас нури он ҳазрат муддати 70,000 сол тасбеҳ гуфт. баъдан Аллоҳ таоло аз он нур нури пайғамбаронро халқ кард. он гоҳ ки Аллоҳ таоло ба он нур назар карду арвоҳи пайғамбаронро офарид, арвоҳи эшон гуфтанд: нест маъбуди барҳақ магар Аллоҳ, ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам фиристодаи барҳақи вай аст. пас аз он фонусеро аз ақиқи сурх офарид ки аз зоҳири он ботини он дида мешуд. баъд сурати ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаламро ба шакле ки дар дунё буд халқ кард ва он суратро дар он қандил ниҳод. истодани расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар он қандил ба истодани он ҳазрат дар намоз монанд буд. арвоҳ гирди нури он ҳазрат тавоф намуданд ва он арвоҳ таи 100,000 сол тасбеҳу ситоиш гуфтанд. аллоҳ таоло ба арвоҳ амр намуд ки ба нури он ҳазрат назар созанд. эшон иҷобат карданд. пас баъзе аз онҳо ки сари ӯро дид, халифа ё дар миёни инсонҳо подишоҳ гашт. баъзе аз эшон ки рӯи мубораки он суратро дид, амири адлкунанда шуд. баъзе аз онҳо касе буд ки ду чашми он суратро дид ва ҳофизи каломи Аллоҳ таоло гардид. баъзе аз эшон касе буд ки ду абрӯи ӯро дид, саодатманд гашт. баъзе аз эшон касе буд ки ду гӯши ӯро дид, пас шунавандаву ҳакиму табибу атор шуд. ва баъзе аз онҳо касе буд ки ду лаби ӯро дид, пас хубсурату вазир гашт. баъзе аз эшон касе буд ки даҳони ӯро дид, пас рӯзадор гардид.
баъзе аз он зумра касе буд ки дандонҳои вайро дид. пас аз ҷумлаи занону мардони хубрӯйтар шуд. ва баъзе аз эшон касе буд ки забони ӯро дид. пас дар миёни подшоҳон расул ва баъзе аз онҳо касе буд ки ҳалқи ӯро дид. пас аз ҷумлаи воизону муаззинон ва носеҳон гардид. баъзе аз он ҷумла касе буд ки маҳсини ӯро дид. пас ӯ муҷоҳид дар роҳи худо ва баъзе аз эшон ки гардани ӯро дид. пас вай савдогар шуд. баъзе аз онҳо ки ду бозӯи ӯро дид, найзазану шамшеркаш, ва оне ки бозӯи рости ӯро дид, наштарзан яъне табиби хунгир шуд. оне ки аз он зумра бозӯи дасти чапи ӯро дид, ҷаллоду тавоннаву ҷиҳодкунанда ва касе ки аз миён кафи рости ӯро дид, саррофу нақшкунанда гашт. ва оне ки кафи чапи ӯро дид, паймоншикану беаҳд. ва аммо касе ки аз он зумра ду дасти ӯро дид, сахиву зирак. ва оне ки аз миён пушти ду дасти ӯро дид, бахилу нокас гашт. касе аз он миён пушти дасти рости ӯро дид, рангмол. ва касе аз он ҷумла пушти дасти чапи ӯро дид, ҳезумкаш гардид. аз эшон касе сари ангуштони вайро дид, нависанда. ва баъзе аз онҳо касе буд ки пушти ангуштони рости ӯро дид, пас ӯ дарзӣ гашт. аммо баъзе аз эшон касе буд ки пушти ангуштони дасти чапи ӯро дид, оҳангар. ва баъзе аз эшон касе буд ки синаи паёнбарро дид, олиму шокиру фарди дар илм устувор гашт. касе аз он миён пушти ӯро дид, ӯ ба ҳукми шариат тавозӯкунандаву фармонбардор шуд. ва баъзе аз онҳо касе буд ки пешонии ӯро дид, пас вай ғозӣ ва муҷоҳиди роҳи худо гашт. аз эшон касе шиками ӯро дид, пас қонеъу парҳезкор. аммо аз миён касе ки ду зонуи ӯро диданд, рукӯъкунандаву саҷдакунанда шуданд. ва онҳое ки ду пои ӯро диданд, пас онҳо саёд гаштанд. ва ҳар ки аз он гурӯҳ зери ду қадами ӯро дид, пас ӯ пиёдарав гардид. ва касе аз миён сояи ӯро дид, сарояндаву соҳиби танбур гашт. ва касе аз он ҷумла сурати муҳаммадӣ надид, пас вай муддаӣ яъне даъвокунанда ба рубубият шуд. ва дар он миён касе буд ки назар кард ба сӯи ӯ, вале надид ӯро, пас вай яҳудӣ, насоро, оташпараст ва аз аҳли куффор гардид. бидон ки ба таҳқиқ аллоҳ таоло намозро ба сурати номи аҳмад салаллоҳу алайҳи васалам офаридааст. қиём дар намоз монанди ҳарфи алиф, рукӯъ монанди ҳарфи ҳо, суҷуд монанди ҳарфи мим, нишастан дар ташаҳҳуд яъне атаҳиёт хондан монанди ҳарфи дол аст. ва аллоҳ махлуқро ба сурати муҳаммади мустафо офарид. пас сари инсонро монанди ҳарфи мим мудаввар аст. пас дасти ӯ монанд ба ҳарфи ҳо дорад. шикамаш бошад ҳарфи мими дигарро монанд, аммо ду пой ӯ монанди ҳарфи дол аст. ва ҳеҷ яке аз куффор ба сурати худ насӯзад, балки сурати вай ба сурати худ бадал карда шавад. ва аллоҳ донотар аст ба илми худ.